Бародарон, мурғҳои броле чандия нархош, ака? Нархош чандия? Чандия, ака? Ай 6 сомон боло. Ая 4 кило зиёд дорам, бародаро. Ина якташа монда тозу, 4 килову 20 грамм ай, бародаро. 4200. 4200 ая, 4200. Ай 6 сом боло ай мурғои броле. Броле лай чия ин, бародаро, меён. Инми 4 килову 200 грамм бармад. На, бародаро, рақамҳои телефонш 93 857 72 72. Ина, бародаро, чанд қай дар кор то занг бизанед, дора, боз арзонаш мекунад, иншоалло. Ҳамин номи канали мо гап занед, бо савдо мешаванд. Дакана 150 сумда бо савдо мешавад. Дакани тоза. Ёли ба филм ёша ё дакан? Не, хурӯз. Шидагия ё? Чанд, 150? Арзон мешавад. 150 сум мега, бо арзон мешавад. Ини дакана 100 сомон мега. Дакани калони созе 100 сомон. Бо савдо мешавад? Бо савдо мешудааст. Ин мирға чанд, ака? 70 сум мешавад. 70 сомонш мега. Ин мирғовиё чӣ? Мирғовиёро 50 мега, бародаро. Ин хирӯз чи, ака? 60 сум. Ин хирӯза 60 сомон мега. Мирғовиё 50, иш 70, дакан 100 сум. Бародаро, ё чандиян? Айхтам? Акаҷон, кафтароро чанди каи? Параш 30 сум буте бига. Чанд? 30 буте бига. Як донаша? Параша 30 сомон мега. Параша, параша 30 сомон. Нажам 15 мерафта. 15. Иша чанд каи? Чандай охи? Чандай? Сои бушра. Не, нархи чанди мега охи? Субик? Хабар доштӣ, чӣ гап шуд охи? Ихада чанда? Свет сирой. Чӣ дурӯға мегӣ? Нагуфтад сирой. Ира 30 сомон мега. Кафтар фрома кафтар бахт дурун дабнам бахту. Дуру ҳечада. Яна доми ки хеле шайку, ай нажбро. Не далба. Диққат майда ку. Ина, бародаро, кафтаро 20 то 50 сомон. 20 сомон то 50 сомона сар мешавад. Кафтаро ай 20 сом сар мешавад то 50 сом. Надорам, брат, чен кафти на. Ай даст, 5 сум. Иш 50 сум, иш 40 сум. Иш 50 сум, ишани 50? Чӣ боло? Ин ир 40 буги. Иш 40, иши Иш 35 сум. Иш 35 сум. Ё заргӯши простой анака? Не, ини чи чалиш. И чалиша ё? Иш чалиша. Ёш хеле простой. 50 сум сар мешавад то 35 сума. Ин нара ё мода? Мода ё? Ин панҷ миллион нара я ҷин. Ини мода. 5 миллион джентльмен. Як нараи усниш мода ё? Я нараи асалиш мода, бародар. Ина, бародаро. Ёра чанди гуфтӣ? Ай чанд сар мешава? Ини калонаш 70 сум. И калонаш 70 сум, ёш чӣ? Уна 60 сум. Иша? Иш 60 сум, 50. Ютуб мефири? Хушрӯя муомила кунӣ, буга сия. Бо пурсидаи сано. Ё канал доранд, мефиранд. Гов, мол, ҳама чиз мефиранд. Дар хонаҳо. Ҳамра тида морду бимай тамошо кар. Ка интересно, ка мебини. О, медрои мебини, роҳат мебини. Лайкотон монед. Мурғову хурӯзоро 60-70 сум, 100-150, ҳар хелам дақанову хурӯза. Ёша соҳибаш неста, ки пурсем. Намедонам куҷо рафтагия, хай биёяд. Бародару зарпӯшои великану растою газидашей. Газиде, модай о. Мода. Ҷанг кардисе. Ҷанг. Ё ай чанд то чанда сар мешава ака? Ай 100 сума то 25 сума. Ай 20 сума то 20 сумара. Заргӯшои великан простою майдаҳак. Ин майдаҳакош бахмин 20 сума, на? Майдаҳош 20 сума. Дигарош бо ҳар хела 60 сум, 70 сум, 100 сум. 3-4 намо, 3-4таш боғоза. 3-4таш боғоза. Мурғои буровем. Ай чанд то чанда сар мешава ака? Ай 50 то 55. Ай 50 то 55 сума сар мешава. 3-4 кило гӯшт доранд, а? 3 кило. 3 килои гӯшт доранд дигар. Хурӯзу мотиёнаш. Ё чанд рӯза бошанд? 42 рӯза. 42 рӯзаанд, а? Да 42 рӯзам калон мешавад? 42 рӯзаанд, хеле калон мешавад. Ина бародаро рақамҳои телефонаш 918 74 20 04. 74 20 04. Ина занг занед, бо савдо мешаванд. Ира 30 сомон мега. Кафтар кафтар бахт дурун дабнам бахту. Дуру ҳечада. Яна доми ки хеле шайку, ай нажбло. Не далба. Диққат майда ку.